салом бародарни азиз, имрӯз ман ба шумо чӣ тавр дар сайти Qotex верификатсия карданашро нишон медиҳам. Пеш аз ҳама дар канала мо обуна шавед ва дар телеграм канал мо обуна шавед, ки мо ҳар рӯз дар телеграм эфир мегузорем ва 4-5 сигнал метаҳем. Бародаро, ҳозир ман шумо дар нишон медиҳам чӣ хел верификатсия кунем. Пеш аз ҳама дар профили Qotex медаравем ва дар инҷо имя, фамилия, дата рождения мега. Бародаро, чизе ки дар паспортон ҳастай, дар ҳаминҷа копия карда монем, ки мақсад агар якта точка ёки якта ҳарфшам хато шава, ира чӣ намекунанд. Ислоҳ кардан қиён барои мо сумтона наметиҳанд. Сумтона ай сайт намебурорам, барои мо ҳамаша бо диққат шида дар инҷа монед. Дар ҷои имя ҳамон чизе ки дар паспорт ҳастай, точка, виргулаш кати бародаро, ҳамаи ному насабе ки дар паспорт ҳастай, ҳамаша бе ягон хатогӣ дар ҳаминҷа мемонен. Дар ҷои имя ва фамилия ва дар ҷои дата рождения боша, ҳамун чира ҳамун дар паспорт будагӣ дата рождения ҳамаша мегирен, дар ҳаминҷа установка мекунен. Баъд дар инҷа адрес шарт нестай. Баъд инҷа изменит информация мекунен. Вақте ки дар инҷа имя, фамилия, дата рождения монден, изменит информация мекунен. Баъд поён меен, дар инҷа чӣ ҳастай? Верификатсия кредитни или дебетовой карты. Баъд дар инҷа добавить добавить дебетовой карты. Пожалуйста, сначала заполните раздел личная информация мега. Баъд ман ҳозир пример шумо дар нишон медиҳам. Пример айҷа ягон номо мегирем, масалан номи худмамонам Самир, баъд дар ҷои фамилия Илҳомов, баъд далчи дар ҷои дата рождения боша сол масалан 2000 мақсад чане ки дар ҳамун чӣ боша, дар ҳамун паспорт ҳамаша дар инҷа мемонен. Баъд дар поён изменит информация мекунен, сохранит мешава ба поён меен. Баъд дар инҷа добавить новую карту мекунен. Вақте ки дар инҷа сохранит шава, нужно заполнить личную информацию перед верификацией аккаунта. Ина. Баъд дар инҷа ина диден загрузить документи бромад. Инҷа дебетовой карта неу, загрузить документи. Эмира як бор ай болош меҷиқен. Баъд дар инҷа лицевая сторона, обратная сторона мега. И паспорта шумо бояд сурат бигирен. Лицевая сторона мекунен. Ҳозир ман шумо дар пример дар нишон медиҳам ба камера. Лицевая сторона да инами паспорт бигӯем. Пеши паспорта бе ягон хирагӣ топ тоза карда сурат мегирем, рӯй мекунем. Баъд агар пуштиша бигӯяд, баъд дар ҷои пушти паспорта сурат гирифта рӯй мекунем дар ҳамун документи. Ина инҷа дар лицевая сторона да пеша, баъд обратная сторона да пишти ҳамун паспорта сурат мегирем, мемонем дар инҷа. Баъд дар инҷа загрузить документи мекунем. Баъд ҳамин кати верификатсия тамом мешава. Дар миёни 24 соат шумо да проверка мекунед. Агар проверка накард, ин ҳаминҷаро зер мекунем, ба ҳамун поддержкашон мегӯем, мақсад айман верификатсия нашуд, ягон хатогӣ боша гӯем. Баъд ҳамун поддержка мега шумо да ягон хатогӣ кардагӣ бошен, ҳамаша дар онҷа мега. Барои чӣ тавре ки гуфтам, бе ягон хатогӣ имя, фамилия, дата рождения, чизе ки дар паспорт буд, дар ҳамин ҷа монем, ки ира ислоҳ карда намешавад. Бародаро, ҳамин буд видеои имрӯзаи мо. Дастгирӣ кунед, видеоро поделиться кунед.